Чего выкадеси? Просто гарми бачи. Мамад Алира бурдагиё ки буд? Намешнус. Ирӯз ту вақт дорӣ? Чӣ ба? Як ҷо рафта биёем? Фарқ надора? Баъди дарс мерем. Рафтем ха. Маха ҷон, Берун даждат мекунам. имрӯз бекоран? Чӣ ба? Бегоҳ парк рафтаи наздик шинос мешудаем. Шарт нест. Чӣ ба, арӯз дорем? Не. Ҳамхи красавчика арӯз надоштанаш камтарин то нест? Арӯз надорам, гуфта бояд қатили бош гап занам. Марам любоёш наистам. Оле мебинем. ай Самира, эҳтиёт шав. аз болои ту шартбозӣ дорад. барои гап задан дигар баҳона наёфтӣ, а? ман шӯхӣ надорам. Ту чӣ мехоҳӣ ай ман? ихтиёрат худат медонӣ. Хоб ака, рафтесем. Мерем. Рафтем. Мара нигоҳ. Пеша Мамадалира бурдан да пеши ту яду бачаҳо будам ва ёки буд? Зури мактаби дигарӣ будай. Не амун? Салом алайкум. Ва алайкум салом. Мушине. Бахаҷон шиноси авакаи Хуршед. Гапзани ҳамин территория бисёр проблемаро ҳамин ҳал мекунад. Ба қатори ҳамёт тидам. Не ки ту чӣ кардӣ? Аюдаи кор набромадӣ. Хулас. Кори мои наи хилай. ин ҳам хеле коротудар. Даъми ту чӣ мегӯй? Беги. Худут беги? Шер. Эҳтиёт шав. Майда якам бошад дихиш баланда. Не, серьезно? Манака. Унав кор чӣ шид? Ҳал шид. ай бачаҳо хавотир нашад, ҷошон созай. Худут медонӣ. Номи вай чӣ буд? Маҳмадалӣ. Ту дидестӣ? ёд бигӣ кора. соф кӯдако ҷамъ шидагиан ягон кора наметавонад. Оташи сумадот сараш мете. Худут медонӣ ура, ма даи тема вообще нестам. Даи наи Ҷеки Чан чӣ мегӯй? Бад не расонда то нест. ҳамира дабари гирифтан мекун да. Худам мегиримаш. Мара нигоҳ. Ту да чанд сум дар корай? Нафаҳмидам. Агар сум дар кор боша, ай худам пурс. Чӣ гуфтасти ту? Ай дугонат пурс. Чира? Короче, шарта бой додӣ. ассалому алайкум. Чӣ ба дер кардӣ? Бахшиш устод, хода монда. Гузар бишӣ. Иҷа биё. Шаҳ ту чӣ кор кардӣ медонӣ? Чӣ кор кардам? Дар пеши аком шармандам кардӣ. Дӯстиам ҳамхелӣ мешавад. Вот именно, дӯстӣ ҳамхелӣ мешавад. Мара дар ҳамхелӣ кора хуш карданӣ будӣ. Да ҳамо акои дибилат. Да ҳатта нигоҳ кун. Бира пеши ҳамо ако.
эй чӣ шуд ба ту чикор кардеси ёрдамат кардестам чӣ ба ҳамсинфем ку чӣ ба ҳар рӯз ҷанг мекунӣ ай бачагида мешава агар ин қазур бошӣ бас авра хез хез Хамсин, сӯзи хубит инҷояга тарафо? ҳеҷ не зал гуфтастам ма дамиҷа тренировка мекунем. Биё якҷоя мекунем. Тренерам Сӯза има худофон. Ассалому алайкум ака, шиносшавед ин Хамсин фонба хаҷон дар зали худамон тренировка кард. Кадимо тренировка кардан да духш намераса. мебинем самира ҷугира бин бест эй маймун нафаҳмидам кай маймун ҳамиҷа бехарси ту ягон маймун дигар дидестӣ мехат нагзарон да бахаҷон ҳамаи гапҳоро ту гуфтӣ чӣ хеле гап хта ба нодонӣ назан бехарси ту ҳеҷ кас нафаҳмида буд ҳамон рӯз ту будӣ. Хта ҳурмат кун. Чӣ ай Шатоҳои хурдагӣ дарс нашид мекунӣ. мезанад эй бас куне чикор кардесан е алло о ман хоб ҳозир меравам мумкин ҳо даро. бахаҷон то ҷое медонам ки беғарзи шумо ҳеҷ кара надорам амхе барои ҳамин чизе ки ҳаст ман ба шумо ҳозир мегӯям нигоҳ додарҷон очата вабше дери бад овардӣ ва бояд ба зудӣ оператсияш кунем хто медонем ки оператсия ихе бепул намешавад ина дар ин хараҷоти оператсияро нависам хунда бинем алло куҷо гирехта рафтӣ ягон бор гирехтагима дидагӣ агар духт бираса пешим биё ҳозир наметавонам як проблемаи сахт дорам чӣ духт нарасид чӣ нафаҳмидам дар ки ҷое ҳозир чӣ проблема доштӣ алло короче 3 рӯз аст мотаматия хоб ман барои кор розиам кай сар мекунем ира бин шер тези бадай ку аввал ту тайёрӣ бин ман дастурош насум дар корай ту аввал кора бикун сумша дар ҷош мегирӣ фаҳмидӣ ирӯз қатъи шер мерад рафтем ҷекичан. Эй биги амура ки ҳозир мекиша пас кune гап назадестаи о даҳаша ой накунӣ чӣ хеле гап зана
малоҳадина ба хаҷон куҷо давидарав? намедонам, мумкин ягон проблемаи дига худшақ пушкадагия. Нае давхали монанди набуд ко. биё мон, ман медонам ки вай чӣ хелияй. Не идов аниқу биё хеле. шарт мекунем. Барои шартбозӣ кардан ман бояд сабуд. алло шеф Овчокар, бача тайёра хуб тайёрӣ бинам. майле чӣ бо омадем иҷа? ӯ навра дидеси о сумоша биёр сума бурор. сум нест. тоза када бигир алло бачам доруҳоро овардестӣ? хес бихе рав тез гум шо иҷа. рав тез. оли тайёр нестай хоб меҳрибонита давучат нишон да куча не да куча мардак шидан дар кора фаҳмидӣ ман мардакам. шеф аку тайёрай самира чӣ мегӯй? ба хаҷонай ко. хоб бачая пай шабнам бидай. кие ва шабнам? болшуки мактаб монай ко. бачай амо ай ростӣ? ҳам хеле голӣ. раҳмат ба ту ҷонам. ба хаҷон нигоҳ кун, ҳама ҷои ифлос шудааст. ирӯз учат кор данамай чӣ? нафаҳмидам. ба фикрам ҳама ҷои мактабмон тоза бошад хушрӯ мешид да. ё ки ба ҷои учат худот ҳама ҷоро тоза мекунӣ. созӣ мадина меша раҳмат. то хона то набарам. эне раҳмат худам мерам. мара нигоҳ чӣ кор кардеси? ҳатти чӣ? рафтем то хоната мебарам. ана ҳамин хонаи мо. раҳмат ба шумо. хоб майли. хоб. Есть тысячи треков про любовь, но не один про это. Есть миллион историй, есть миллион поэтов, есть миллиарды судеб, а есть всего одна, никто не знает. О, салом алейкум. Пацан не мальчик, он никогда не заплатит.